ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии Пайғом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. шиносоии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо рафти кишту кори баҳорӣ, истифодаи оқилонаи обу замин, тухмиҳои серҳосил, зиёд намудани майдони кишти картошка ва дигар масъалаҳои рушди кишоварзӣ дар хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоатҳои деҳотии Халифа Ҳасан, Ёрӣ ва Рӯдакӣ идома ёфт. бо мақсади иҷрои дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ва вазифагузориҳои раиси вилояти Соғд Раҷаббой Аҳмадзода, раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо роҳбарияти ҷамоатҳои деҳоти Халифа Ҳасан, Ёрӣ, Рӯдакӣ, раисони хоҷагиҳои деҳқонӣ, саҳмдорони замин ва дигар масъулин ҷиҳати ҳарчи зудтар анҷом додани киштукори баҳорӣ, истифодаи оқилонаи обу замин ва саҳм гузоштан дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат мулоқоту суҳбатҳо анҷом дод. раиси шаҳр дар ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан бо фаъолияти хоҷагиҳои деҳқонӣ шинос гардида, бори дигар аз масъулин даъват намуд, ки онҳо бояд ҳар як ваҷаб заминро оқилона ва мақсаднок истифода баранд. дар машварати корӣ бо сокинон, масъулин ва роҳбарияти ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан, раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода таъкид намуд, ки бояд дар соли 2023 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ мо ба кишту кори баҳорӣ бо истифодаи оқилонаи обу замин, тухмиҳои хушсифат муносибат намуда барои ба даст овардани ҳосили фаровон ва таъмини бозори истеъмолӣ бо молу маҳсулоти нисбатан арзон ва хушсифат ноил кардем. дар ҷамоати деҳоти Ёрӣ дар мулоқот бо роҳбарият, раисони хоҷагиҳои деҳқонӣ ва инфиродӣ ва саҳмдорони заминҳо, раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода моҳияти масъаларо вобаста ба рушди соҳаи кишоварзӣ шарҳу изоҳ дод. ӯ таъкид кард, ки яке аз омилҳои асосии баландбардоштани ҳосили фаровон коркарди хуби замин, сари вақт бо обҳои полизӣ таъмин кардани киштору боғот ва истифода аз тухмиҳои ҳосилдеҳ ва нуриҳои гуногун мебошад. дар ин замина ба роҳбарияти ҷамоати деҳоти Ёрӣ ва масъулин дастуру супоришҳо ва нақшаҳои мушаххас дода шуд. дар ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ, раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода таваҷҷӯҳи роҳбарияти ҷамоат, фаъолон, хоҷагиҳои деҳқонии инфиродӣ ва саҳмдорони заминро асосан барои зиёд намудани ҳосил ва ҳамзамон дар асоси талаботи бозори истеъмолӣ бештар намудани кишти картошка ва дигар анвои маҳсулоти кишоварзиро тавсия дод. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода дар ҳамаи мулоқоту суҳбатҳо бори дигар изҳор намуд, ки мо бояд аз имкониятҳои обу замин дар қаламрави шаҳру деҳоти Панҷакент самаранок истифода барем, зеро дар соли 2023 чун дар саросари ҷаҳон масъалаи таъмини маводи озуқаворӣ аз ҷумла маҳсулоти кишоварзӣ мушкилоти худро дорад, агар деҳқонон аз нахустин рӯзҳои фасли баҳор ба кишти баҳорӣ, ҷамъоварии ҳосил ва мақсаднок истифода намудани обу замин таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намоянд, мо метавонем барои беҳтар намудани таъминот бо маводи хӯрока аз ҷумла маҳсулоти кишоварзӣ ба комёбиҳо ноил кардем.
барномаро идома медиҳем. Бо мақсади иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқаррар гардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1996-2005 ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ ва ҷиҳати омодагӣ ба маъракаи баҳории даъват таҳти роҳбарии муовини раиси шаҳри Панҷакент Санъат Тоҳирзода ҷаласаи ситод баргузор гардид. дар ҷаласаи навбатии ситоди даъват ба хизмати ҳарбӣ ки дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки аъзоёни комиссияи даъват, раисони ҷамъиятҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр ва ҳайати комиссияи тиббии комиссияи даъвати ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ баргузор гардид, ҳозирин бори дигар бо мазмуну муҳтавои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқаррар гардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони соли таваллудашон 1996-2005 қарори раиси вилояти Суғд дар ин бора шинос карда шуданд. муовини раиси шаҳри Панҷакент Санъат Тоҳирзода дар заминаи қарори раиси шаҳр дар бораи даъвати ҷавонони солҳои таваллудашон 1996-2005 ба хизмати ҳарбӣ дар моҳҳои апрел-майи соли 2023 вазифаҳои комиссияи даъватии шаҳр, сохторҳои марбутаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, ҷамъиятҳои деҳот, дигар ташкилоту муассисаҳоро ҷиҳати ташкилу сафарбар намудани ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ шарҳу тавзеҳ дод. баъди шунидани гузориши комиссари ҳарбии шаҳр дар бораи корҳои омодагӣ ба даъвати ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ, фаъолияти ҷамъиятҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр, дигар муассисаҳои марбута дар ин самт таҳлил карда ба онҳо дастур дода шуд ки барои сафарбар намудани ҷавонон ба хидмат дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳи кишвар корҳои омодагӣ аз ҷумла тарғибу ташвиқро дар маҳалҳо пурзур намоянд. дар шаҳру деҳоти Панҷакент як зумра ҷавонмардон тасмим гирифтанд ки бо ифтихори баланд хизмати модар ватанро иҷро намоянд. таваҷҷӯҳ намоед ба мусоҳибаи мо. ман даъватшаванда Саидзода Шаҳзод аз ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан маҳаллаи Девашти айни ҳол дар мактаби ронандагии ташкилоти ҷамъияти мададгори мудофиа таҳсил намуда истодам. бо аризаи пешниҳод намудаи худ мехоҳам ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда қарзи хизмат ба ватан қарзи ҳар як фарзанди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ки аз ҷавонон хоҳиш менамоям ки биёянд ба ватани худ содиқона хизмат намуда бо сари баланд ба назди падару модари хеш баргарданд. Тоҷикистон мекунам шукри каму бисёри ту, мекунам шукрона аз озарму аз озори ту. аз ту ман сарват намехоҳам, ватан ҳастӣ бас аст, бо хасу хорат баробар зиндагӣ кардан бас аст. идомаи барномаи иттилоотии пайхом. дар ҷамъияти деҳоти Косатарош бо иштироки раиси шӯрои собиқадарони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент Облоқул Ризоев фаъолияти ташкилоти ибтидоии собиқадарони ҷангу меҳнат таҳлилу баррасӣ гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши дигари барнома. ҷаласаи ташкилоти ибтидоии собиқадарони ҷангу меҳнати ҷамоати деҳоти Косатарошро раиси шӯрои собиқадарони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент Облоқул Ризоев ҳусни оғоз бахшид. нахуст иштирокчиёнро бо фарорасии наврӯзи навбаҳорон самимона табрику муборакбод намуд ва таъкид сохт ки яке аз самтҳои фаъолияти шӯрои собиқадарони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент ташкилотҳои ибтидоии он тарғибу ташвиқ ва мавриди амал қарор додани нишондодҳои паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳбон ба Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар бораи фаъолияти ташкилоти ибтидоии собиқадарони ҷангу меҳнати ҷамоати деҳоти Косатарош раиси ташкилоти ибтидоӣ Амиров Абдушаҳид маърузаи муфассал намуда пиромони фаъолияти ин ташкилоти ҷамъиятӣ дар баландбардоштани тарбияи ахлоқии ҷомеа, даъвати ҷавонон ба қувваҳои мусаллаҳ, мавриди амал қарор додани
اجرای دستور سپارش‌ها و نشاندادهای پیام اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مجلس عالی جمهوری تاجیکستان اندیشه‌های خود را بیان کرد و تاکید ساخت که واقعاً در همه دهه‌های جماعت دهاتی کوسه‌تراش از طرف تشکیلات‌های ابتدایی شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت کارهای ترغیباتی و تشویقاتی منظم راه اندازی شدند. در مجلس نمایندگان از دهه‌ها و تشکیلات‌های ابتدایی که در دهه‌های جماعت فعالیت می‌کند به سخن برآمده بار دیگر درباره عملی سازی دستور سپارش‌ها و پیام پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان سخن گفته با فعالیت تشکیلات ابتدایی شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت جماعت دهاتی کوسه‌تراش بهای قناعت بخش دادند. در جلسه تشکیلات ابتدایی رئیس جماعت دهاتی کوسه‌تراش عظمت شمسیف شرکت ورزیده پیرامون مسئله‌های بررسی شده اندیشه و ملاحظات خویش را بیان نمود و تاکید ساخت که راهبریت جماعت با تشکیلات ابتدایی سابقه‌داران جنگ و مهنت رابطه خوبی همکاری داشته برای وسعت کارهای آبادانی و سازندگی ترغیب و تشویق سیاست دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان به نیروی آنها منتظم تکیه می نماید. در خاتمه جلسه رئیس شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت شهر پنجکین ابلاغ رضایف نقشه های تشکیلات ابتدایی و در مجموع شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت را برای سال 2023 معین و مشخص نمود و اظهار داشت که هدف اساسی هر یکی ما و شما پیش از همه عملی سازی پیام اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان می باشد. یکی از سابقه‌داران соҳаи геология исмоил рофиев дар синни 71 солагӣ аз дунё даргузашт. مرگ برای هر انسان قانونی ازلی است. یکی از چهره‌های شناخته شهر باستانی پنجکین سابقه‌دار ساحه معارف و گیولوژیا روفیف اسماعیل شریفویچ در سن 71 سالگی از دنیا درگذشت. در مراسم جنازه و دفن شادروان روفیف اسماعیل نمایندگان شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت شهر پنجکین اکمل خوجاموف جانشین رئیس کارخانه واحدی اکسپدیسی اکتشافی گئولوژی ماغیان سالیچان رجبزاده دوستان و پیوندان سراج خورشید حاج مقصود جنابیلوف از زندگی نامه و فضیلت‌های او به نیکی یاد کردند. تاکید شد که شادروان رافیف اسماعیل شریفویچ 15 ایون سال 1952 در شهر پنجکین در عائله خدمتچی چشم به عالمی هستی گشوده پس از ختم فاکولته فیزیکی دانشگاه دولتی تاجیکستان فعالیت خویش را سال 1975 آغاز نموده در آموزشگاه آموزگاری شهر پنجکین مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 1 فعالیت پرثمر آموزگاری داشت. سپس شادروان سال 1982 به حیث راهبر کارهای تکنیکی در انستیتوت علمی تحقیقاتی زلزله سنجی اکادمی علمهای جمهوری تاجیکستان و سال 1982 تا سال 1993 در اکسپدیسی اکتشافی گئولوژی ماغیان و پس آن در کارخانه مشترک پنجور موچستان و دیگر ساحه‌های گئولوژیا فعالیت هدفناک داشت. از سال 1995 تا سال 2008 شادروان رافیف اسماعیل سردار آزمایشگاه کمپلکسی کارخانه واحدی اکسپدیسی اکتشافی گئولوژی ماغیان بود. شادروان برای
фаъолияти пурсамари соҳавӣ бо ифтихорномаи ҷумҳурии тоҷикистон, сипосномаҳо ва дигар мукофотҳои вазорату идораҳои кишвар қадрдонӣ шудааст. дар маросими ҷаноза ҳамагон даст ба дуо бардоштанд ки худованд манзили охирати шодравон рофиъ исмоилро дар ҷаннат макон диҳад ва хотираи ӯ ҳамеша дар ёдҳо ҷовидон боқӣ бимонад. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии пайғом. То барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.